дуруд ба тамошобинон ва мухлисони асили ҷашнвораи байналмилалии пусанд. Ман Муҳиддини Музаффар, коргардони филми Дов аз Тоҷикистон ҳастам. Ташаккур ба ин ҷашнвора, ки ба шарофати он шумо ин филмро мебинед. дар филми Дов шумо бо қаҳрамонҳои кӯдакии банда рӯбарӯ мешавед, ки дар солҳои сахти ҷанги шаҳрвандӣ дар Тоҷикистон зистанд. дар солҳое зистанд, ки кризиси сахти моддӣ ва маънавӣ саросари давлати пошхӯрдаи СССР-ро фаро гирифта буд. образи бобоям дар симои қаҳрамони марказии филм таҷассумгари ормонҳои мардони боистеъдоди солҳои 90 дар кишвари азизи ман аст. замона санҷиши вазнине ба сари мардум оварда буд. баҳри зистан одамон бархилофи виҷдону арзишҳои худ амал мекарданд. онҳо қурбони замонаи мушкил ва нигаҳдорандаи шӯълаи инсонӣ ва инсон мондан дар ҳама ҳолат баҳри фардои наслу набераи худ буданд. умедворам, ки филм бароятон писанд меояд. тамошои хуш.